Шаҳри Кӯлоб, Саидҷалол Саидов, Восе, довар Эшонбова, Қурғонтеппа. Айнос шоҳҷоиза автомобил. Худо ҳартони иқбол тия. Аллоҳу акбар. Э бародаро, мардум ҳами шору қити гӯш кун. Эй хеллеге, ҳами тоҷикоди як гова як гапай ки ҳами гови мешидигира хишидумуш маълумай. Хай 2 саат гӯштин гирифтан. Инами як даст ду даст дигиниши дуранг месем, мардум интизори дигошай. Тамом. Вай хел хел мез эй Шакарҷон. Меғалтонди то ин вақт меғалтонди. Ду дасти дига туғирака. Дуранг. Нишо дори истифода бар. Мардум ҳамей як саат зиёд шид. Ҳама одам бега ҳами хели то саҳарро бигира ҳами мера. Чӣ дар кор? Правильно. Ҳами Ҳоҷи Саиди Шуғновиша барои мардуми ёвар. وانا الراجل ده في الخماد الروس ما يبغوا الانجليزي الناس عجلونا بيه مش انجليزي. Ҳайдар, хашбаҳолут Шорух. У парабра баша. Бародаро, Фирдавси Кулобӣ биё мана. Аз шаҳри Кулоб Фирдавс. Мана бачаҳо, шербачаи тоҷик, донишҷӯи донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳонбаҳлавон Саидмонин Раҳимов, бародари мо, ҳозир ректор аст. Шоди Сафар, донишҷӯ Ҳайдарҷон Ҳайдари Шуғновиш ана мияй аз Шуғнов, панҷта ғолибият дора, панҷта дуранг. Ҳарифи ӯ шербачаи Восигӣ Саидшоҳ Абубакри Акобир, Балҷувон, Ҳақназар Назаров, шаҳри Ваҳдат. Айношону гуфтам, Худоатон қувват диҳад. Доваро Аксурхон худудникази довар рӯй кун. Ана хурӯзбачаи Шуғновӣ ови тилло хӯрдигиай. Э бардуми Восе, чӣ хеле кине накине, ови тилло бо диги хеле ёфт. Ҳай бале, Данғара Восе, Шуғнов Восе, Балҷувон, Ҳисор, Кулоб, Восе. Ҳай Шуғнов, ҳай Шуғнов. Не, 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 не. Ҳамин Ҳайдарҷон ови тиллои Шуғнов хути калонш дигар, и Восегӣ бача, хай аки иам амус овом дигар кам кам. Пешбаҳолат Саидҷалол Саидов, ноҳияи Восе, пешбаҳолат Шариф Назриев. Нефрин. Бародаро, рӯзи 5-уми апрел гуфтарамана Тошқалина. Мана Темурҷон, хушомаде, омадагиётонда раҳмат аз номи кулли мардуми тоҷик.